ҷамъияти саҳомӣ кушодаи Орион банк дар соли 2019 дар байни мизоҷони хеш аксияи иқдоми бо барорро ҷорӣ кардааст. Дар асоси ин аксия ҳар моҳ 20 нафар мизоҷоне ки бо филиалҳои ҷамъияти саҳомӣ кушодаи Орион банк дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ҳамкорӣ доранд, соҳиби сертификати иқдоми бо барор ва 1000 сомонӣ мукофоти пулӣ мегиранд. Дар филиали ҷамъияти саҳомӣ кушодаи Орион банк дар ноҳияи Рӯдакӣ ба мизоҷон Мирзоҷон Тоҷибоев ки ғолиби аксияи навбатӣ гардидааст, сертификати интиқоли бо барор ва 1000 сомонӣ тақдим карда шуд. ман толи чанд сол аст ки бо филиали ҷамъияти саҳомӣ кушодаи Орион банк дар ноҳияи Рӯдакӣ ҳамкорӣ мекунам. бародарон ва хешу табронам аз Федератсияи Русия ба ман маблағ равон мекунанд ва ман аз ин ҷо омада бе ягон мушкилӣ мегирам. муносибати коргарони ин ҷо хуб аст. ба ман занг зада гуфтанд ки шумо дар аксия соҳиби 1000 сомонӣ шудед ва ман хеле хурсанд гаштам. мехоҳам дар оянда боз бо ин филиали ҷамъияти саҳомӣ кушодаи Орион банк дар ноҳияи Рӯдакӣ ҳамкорӣ намоям. дар филиали ҷамъияти саҳомӣ кушодаи Орион банк дар шаҳри Ҳисор низ Рамазон Саидов соҳиби иқдоми бо барор гардида аз ҷониби кормандони банк ба ӯ сертификат ва 1000 сомонӣ супорида шуд. қобили зикр аст ки аксияи иқдоми бо барор аз ҷониби ҷамъияти саҳомӣ кушодаи Орион банк аз моҳи апрели соли равон оғоз гардида то моҳи декабр давом хоҳад кард. ҳар мизоҷоне ки аз ин ҷо бештар маблағҳои интиқолиро қабул менамоянд, соҳиби сертификат ва мукофот мегарданд.